ассалому алайкум бародарон, бинандагони азиз. умедворам ки хуби тенҷе. имрӯза дар ҷоҳои мо бародар дидесе ки барф зимистонай, барф камай, фақат насиб боша барф додаге, фақат дигар барф додаге, мумкин ки ба тапаш курпара бор куна. ва имрӯз дар дуруни боғ омадем, гуфтем як нишон додем, тамошо кунем. бачаҳо азиз, инро ниҳоли нок мегӯянд. ира вақте ки овардемаш, шинондемаш, ғавсиш ина ҳами бад. мебинемаш, инами ғавсиш бад. и ғавс дагай, борибтар бадай. анаи сари ҳамира бинем, ҳамин қадар ғавс бад, шинондемаш. хушбахтона ҳаракат кардааст, назадамаш оли имсол. ба чӣ хотир? ба хотире ки ҳамин навдош дар коранд барои пайванд ҳаракат мекунем ки соли дигар пайванди бисёр кунам. инро хеле каҷ мекунем, оли якташа эксперимент гузарондагим шиштагиашро. ҳамин хел бачаҳои азиз нигаҳ кунед. фақат як камбудия дар мо ки мо ҳамин ниҳоларо ҳамиқаи бридем. ай замин 60 сантиметри бридем шу. тавсия қатӣ ки 60 сантиметри бридем шу. лекин дар ҷоҳои мо барф аниқа мезана. медоне 1 метр агар ки об нашава, ҳаво гарм накунав, барф паст нашава, мумкин ки 2 метр зиёдтар бизана барф. вақте ки барф мезана, ҳаме ки гум шид, барф оҳиста оҳиста гарм шида паст шидан мегира. вақте паст мешава, ҳамин навдара қатишам хел мебара. ина ҳамин навдарам хел мебара қатиш. мебара ахир мешканаш. оли навдаи шикастагиро нишонтон метим. ина бачаҳо азиз, соли гузашта ҳамин навда, соли гузашта ина қатъи инаш ҳардаш. соли гузашта барф вақте ки бланд шид, ҳамира шикаст. ира накандем, ина кандем, инша кандем, шикастагӣ будан. инша накандем, дил монда шид. ҳай савз шид, рафтааст, ибо намуди дигар меда барои дарахт. ина нигоҳ кунед ки ина каҷ кардагиай, ина каҷ кардагиай, инаром каҷ кардагиай. яъне ки ҳамин хел бачаҳои азиз, ҳамин хеле кардагиай ҳамин нокора. ва ҳаракат доранд иншоалло ноко. тагов мегем, мақсад поёно дар ҷое ки барф камтар мезана, ин кор мешава. дар ҷоҳои мо баландтар ҳамин хеле ки навдаш аввал рушд карданаш қиинтарай. вақте ки як ғавс шид, дига баромада рафтан мегира, барф ягон музоҳимат эҷод намекунад. ва мо пастшо бридем, хай ба хотири чӣ медонем, ба хотири чӣ ки чинданаш осон шава, аз замин бланд нашаванд. ҳамин хел гиршон маҳкам кардем, бланд нашаванд гуфта. ҳамин хеле кардем, ки барф ҳар сол навдоша мешкана. иншоалло ки имсол навдош ғавстар шидан, бо камтаршо мешкана ва ай соли дигар мумкин ки тамоман нашкана. ина бачаҳои азиз, ниҳоли ноканд. оли бодум шинондагиам, дигарса шинондагим, ва иро баъд навор мегирем. бачаҳои азиз, касе дар кораи ноки ҳам хеле ноко беҳтарин ноканд. ҳамин калон калон мешаванд зард. ҳамин сол нокҳои назди хонаро нигоҳ кардем ки мепазанд, баъд биёем айё бухӯрем гуфта. нопухта гузашт омадам, ноко пухтагӣ рехтагӣ. ҳар як дидагӣ ҳаст, тиктокда ҳаст, бачаҳо тамошо кунед. ҳар як ноки ҳаст, хурданаш сер намекунӣ. зарди калони тоза мешаванд. ин ноко касеро дар кораи марҳамат, рақамои ватсапа мемонам, дар тамос шед, заказ кунед, ниҳол тоқа нок не. ниҳоли нок, сев, бодум, ҳар ниҳоле ҳаст. ангур, киви, ҳама ниҳолҳоро бачаҳо дар як ҷо ҳастанд. ва ина мо овардем, шинондем, шидан. шумо ҳам биёре бишонед, мешаванд. фақат ки ҳаракат кунед ки дарахта бисёртар бишонед. дарахт оли оянда, солҳои оянда баъд майда майда мефаҳмем ки кошке ки якта дарахт мешунад, қалан бед мешунандем, якта, 5та, 10та. боғ воқан дигаре. бачаҳо бишонед дарахт, зинда бошед, саломат бошед. бар амони Аллоҳ.